салом дӯстон, бозиҳо ки хеле ҷолиб диданӣ сурат гирифтанд, мо бори дигар ҳар яке аз онҳоро ба хотиратон меорем. Акнун дар Аврупо дар давоми 3 рӯз бозиҳо баргузор мегардад ва ин ба натиҷаҳои ғайриинтизор оварда мерасонад. Пешакӣ ҳаминро мегӯем ки Ливерпул баъд аз бозии бо ирода бар муқобили Сити аз охирин дастаи Англия мағлуб гардид. Шумо аллакай пай бурдед ки мо аз Англия оғоз мекунем. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби 1200 сомонӣ бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Челси бар муқобили Манчестер Юнайтед классикаи футболи Англия гуфта мешавад. Ду дастаи номдори Албиони Туманпеш бозиҳоро мусовӣ анҷом додан дӯст медоранд. Дар аввал МЮ ба пуррагӣ Челсиро хӯрд. Нақшаи аввалияи Потер ки 3-4-3 буд ба пуррагӣ титу пора шуд ва афзалияти рақибро нишон дод. Потер ин чизро эҳсос кард ва ба майдон ба ҷои Кукурелла нимҳиматгар Матео Ковачро овард. Ин тағйирот схемаро ба 4-3-3 бо ҷузъҳои 4-2-2-2 иваз кард. Бозӣ куллан дигар шуд ва Челси ҳам роҳи худро ба ҳамла пайдо кард. Танҳо бо шарофати Кепа дарвозаи Челси бегол монд. Гол танҳо дар дақиқаи 87 зада шуд. Жоржино аз пеналти ҳисобро кушод. Ин анҷоми кор набуд. Каземиро аввалин голашро дар Премер-лигаи Англия зад ки хеле муҳим буд. Ҳисоби мусовӣ натиҷаи арзандаи ин рақобат мебошад. 5 бозӣ пайдарҳам Челси ва МЮ рақобати худро бародарона ба анҷом мерасонанд. Аз ҳама ҳолати бад барои Варан рух дод. ӯ осеб гирифта бо ашки шашқатор аз майдон берун шуд. Шояд ӯро дар ҷоми ҷаҳон набинем. Манчестер Сити дар ин давр бо Брайтон рақобат кард. Холланд дубл кард ва медонед чӣ? ӯ акнун 16 гол дар чемпионати Англия то ҳамин бозӣ дорад. Дар мавсими пурраи гузашта ягон бозингари Манчестер Сити чунин миқдор гол надошт. Як голи дигарро Де Бруйне ба сама расонд. Ягона голи Тросард аз Брайтон ҳеҷ кӯмаке ба шаҳриё накард. Сенсатсияи давр мағлубияти Ливерпул аз Ноттингем Форест буд. Чанд сол пеш Тони Айвони ном бозингар дар Ливерпул буд, аммо танҳо дар арендаҳо буд ва дар ҳайати Ливерпул ягон бозӣ намегузаронд. Маъз ӯ ягона голи ин бозиро ба сама расонд. Дар мавсими гузашта Ливерпул танҳо 4 бор мағлуб шуд. Ин мавсим то ҳамин дам Мерсиядиҳо аллакай 4 маротиба шикаст хӯрданд. Ҳамчунин Ливерпул дар ягон бозии сафарии мавсим ғалаба накардааст. Эвертони Лемпард пас аз нокомиҳо билохир ғолиб шуд. Ин даста бар Кристал Пелас бо ҳисоби 3-0 дастбол гардид. Калверт-Люин, Гардон ва Макнил пирӯзии Мерсиядиҳоро таъмин карданд. Дар Германия бозиҳо чун ҳар вақта сергол сурат гирифтанд. Бавария бар Хофенхайм ғолиб шуд ва масъалаи 3 имтиёзро дар нимаи якум ҳал кард. Мусиала ва Шупо-Мотинг тавонистанд пирӯзии мюнхениҳоро таъмин созанд. Боруссия Дортмунд бошад рақибашро голборон кард. Салавар Беллингем аввалин голашро пас аз моҳи январи соли гузашта дар Бундеслига зада ҳисобро кушод. ӯ дар рафти бозӣ як голи дигар дар қисми дуввум заду дубл намуд. Ҳамчунин ба дарвозаи Штутгарт Николас Зюле, Ҷованни Рейна, Мукоко гол зада дормундиҳо ҳисобро 5-0 карданд. Лейпциг дар бозӣ бо Аузур пас аз он ки бо ҳисоби 3-0 мувоҷиҳи шикаст буд камбек карда рақобатро бо натиҷаи 3-3 тамом кард. Аз бозиҳои Испания ба рақобати дастаҳои Реал Мадрид ва Севилья таваҷҷӯҳ мекунем. Лука Модрич ҳисобро кушода Ламела онро баробар кард, аммо дар охири бозӣ Лукас Васкес ва Федерико Валверде ғалабаи мадридиҳоро ба пуррагӣ таъмин карданд. Реал Сосидад пас аз чанд ғалабаи паюпай ғайриинтизор аз Валидолид шикаст хӯрд. Дар Италия ду дастаи шаҳри Милан ба дарвозаи рақибони худ 4 голӣ заданд ва ғолиб омаданд. Аз ҳайати Милан 2 голро Браҳим Диаз зад. Ҳамчунин Дивок Ориги бо усули зебо голи дебютиашро ба ҳадаф расонда Рафаэл Лео ҳисобро 4-0 кард. Интер бо заҳмати зиёд ғолиб шуд. Дар дақиқаи 90 Интер гол хӯрд ва ҳисоб 3-3 шуд. Аммо неравзуриҳо дар дақиқаҳои замшуда тавассути голи Михтарян ҳисобро 4-3 карданд. Дар Фаронса Марсел боз шикаст хӯрд. Ланси заиф бо ҳисоби минималӣ дастболо шуд. Реал Мадрид метавонад Килиан Мбапперо ба ҳайати худ ҷалб кунад, вале танҳо бо як шарт. Шарт ҳамин будааст ки ҳамлагари фаронсавӣ бояд гуноҳи худро ҷуброн кунад. Тавре дар хотир дорем дар тамоми рафти мавсими гузашта ҳама аз он мегуфтанд ки Мбаппе бозингари Реал Мадрид мешавад ва аммо тобистони гузашта ӯ дар лаҳзаҳои охирин ақидаи худро иваз карда бо ПСЖ шартномаи нав ба имзо расонд. Ин ҳолат қаҳру ғазаби роҳбарияти мадридиёро овард. Акнун дар Мадрид хоҳиши онро доранд ки Мбаппе худро хоксортар нишон диҳад. Худписандии ӯ ба Мадрид ҳеҷ лозим нест. Танҳо дар сурати хислату рафтори беҳтари ҳамлагари фаронсавӣ Реал Мадрид метавонад ба ӯ таваҷҷӯҳи хос равон кунад.
айни ҳол ғар аз реал дастҳои дигар ба ин ҳамлагар мароқ доранд. аз ҷумла ливерпул яке аз он дастҳое гуфта мешавад ки дар таваҷҷӯҳи ин футболбоз метавонад пешдастӣ кунад. мбаппе аз рӯи гуфтаҳояш то ҳол аз орзуи бозӣ кардан дар реал мадрид даст накашидааст. гапи дигар мухлисон ҳастанд ки пеш аз ҳама мбаппе бояд аз онҳо узр пурсад. улфрид заха пас аз дастаи манчестер юнайтед дигар дар дастҳои бузург ҳунарнамоӣ накардааст. ӯ солҳои зиёд аст ки шарафи дастаи кристал пеласро ҳимоя мекард. дар дастаи номбурда хеле аён ва маълум аст ки футболбози ивуарӣ аз дигар ҳамдастагонаш ба пуррагӣ фарқ дорад. ӯ барои ҳар як сармураббӣ як тӯҳфае аст. ҳар касе ки ба кристал пелас ояд бозиро дар гирду атрофи улфрид заха ташкил мекунад. шаҳрномаи футболбози ивуарӣ тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. ӯ нақша дорад ки шаҳрномаи худро бо дастаи кристал пелас тамдид накунад. пелас бо ӯ қарордоди нав имзо карданӣ аст, аммо ҳамлагар мехоҳад дар дастҳои топ бозӣ кунад. айни ҳол ду дастаи шаҳри лондон ба ин ҳамлагар таваҷҷӯҳ доранд. арсенал ва тоттенхем ҳар дуи даста кайҳост ки ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ доранд ва аз натиҷаҳои ӯ хабар доранд. худи футболбоз ҳам таи чанд соли охир бозиҳои худро хеле беҳтар кардааст ва омодааст ки дар дастҳои бузург ҳунарнамоӣ кунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта муҳаммад гайруф. хай бародарон, дар паноҳи аллоҳ.